мардуми шарафманди Исфара 28-уми солгарди таъсисёбии қушунҳои сарҳадии кишварамонро дар фазои орому осудаи ватан ва бо рӯҳии баланди ватандӯстиву ифтихор аз давлатдории мустақили миллӣ таҷлил намуданд. дар кӯхи фарҳанги шаҳри Исфара ба ин муносибат ҷамъомади бошукӯҳе баргузор гардид. Дар вазъи тантанавӣ ба толор парчами Тоҷикистон дароварда шуда суруди миллӣ садо дод. раиси шаҳр Баҳоваддин Баҳодурзода, иштирокдорони тантана, сарбозону афсарон ва кулли мардуми шарифи Исфараро ба муносибати солгарди таъсисёбии қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон самимона табрик карда, аз нақши пурарзиши ҳомиёни ватан дар ҳифзи сулҳу субот ва марзу буми кишвар ёдовар гашт. ҷойзи зикр аст, ки сарҳади давлатӣ хатти муайянкунандаи қаламрави ҳар мамлакат, нишонаи мустақилияти давлат ва тамомияти арзии он аст ва сарҳадбонон сипари асосии хатти сарҳадии давлатӣ ва муҳофизони дарвозаҳои кишвар мебошанд. таъкид карда шуд, ки қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз оғози таъсисёбиаш мушкилоти ҷиддиро дар роҳи ташаккули худ сипарӣ намуда, таи 28 соли сипарӣ гашта ҳамаҷониба обутоб ва сифатан такомул ёфта ба дараҷаи кофӣ мустаҳкаму қавӣ гашт. бо боварии комил метавон гуфт, ки қушунҳои сарҳадии мо имрӯз ба сохтори муташаккил табдил ёфта, ҳайати он барои иҷрои вазифаҳои пуршарафу масъулиятноки ҳифзи манфиатҳои ватан муваффақона хизмат мекунанд. аввалан ман кулли сарҳадбонони ҷумҳурии Тоҷикистонро бахшида ба рӯзи 28-уми солгарди таъсисёбии қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон табрику муборакбод менамоям. баъдан имрӯз барои мо боиси ифтихор аст, ки як зумра аз хизматчиёни ҳарбии мо ки имрӯз савганди ҳарбиро қабул намуданд. моҳияти савганди ҳарбӣ ин содиқ будан ба ватан, ба амру супоришҳои роҳбарият, ба амру супоришҳои давлат аст. имрӯз афзои ноосоиштаи ҷаҳони сиёсӣ ҳар як кадоми моро водор месозад ва аз ҳар як кадоми мо тақозо менамояд, ки мо баҳри ҳифзи марзу буми ватан бояд ҳамаи ҷонисориҳои худро дариғ надорем. қаноатмандона метавон гуфт, ки маҳз бо шарофати сиёсати ояндасоз ва талошҳои пайвастаи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи кишвар генерали артиш муҳтарам Эмомалираҳмон, қушунҳои сарҳадии кишвар марҳила ба марҳила рушду такомул ёфта ба нерӯи бузурги мудофиавӣ ва сипари боэътимоди давлату миллат табдил ёфтааст. мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Исфара дар пайгирӣ аз сиёсат ва иқдомоти роҳбарияти ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҳалли масъалаҳои вобаста ба таъминоти сохторҳои марзбонӣ бо захираҳои моддиву техникӣ мунтазам чораҷӯӣ менамояд ва ҷиҳати ҳарчи беҳтар гардонидани шароити хизмат ҳамаи имкониятҳоро сафарбар месозад. зеро Исфара на танҳо як гӯшаи ободу зебо ва пешрафтаи кишвар, балки ҳамзамон яке аз минтақаҳои назди сарҳадии мамлакат маҳсуб ёфта то андозаи хусусиятҳои нозук ва хосаро соҳиб аст, ки ин нуктаро афсарону аскарони қисми сарҳадӣ дар ҳудуди шаҳру диёти Исфара амалкунанда худ ба хубӣ дарк менамоянд. ногуфта намонад, ки ҳукумати шаҳри Исфара имрӯз барои ҳар як кадоми мо, барои хизматчиёни ҳарбӣ ин шароити фароҳамро мусоидро фароҳам овард ва ин бевосита аз ғамхориҳои ҳукумати шаҳр аст, ки барои мо хизматчиёни ҳарбии қушунҳои сарҳадӣ дар ин маҷлисгоҳ, дар ин толор як чорабинии бошукӯҳро роҳандозӣ намуданд ва ин як бори дигар хизматчиёни ҳарбии моро фориғбол сохт ва водор намуд, ки ҷавобан ба ин дастгирию кӯшишҳои роҳбарияти ҳукумати шаҳр боз як бори дигар
ҳар як кадом мо баҳри иҷрои вазифаҳои пурмасъуле ки бар дӯши мо вогузор шудагӣ аст як бори дигар масъулияти том ҳис кунем. ногуфта намонад ки ҳамаи ин дастуру супоришҳое ки аз ҷониби роҳбарияти олии мамлакат, роҳбарияти ҳукумат шаҳр барои мо дастур дода мешавад, тавсия дода мешавад, мо ҳар як кадом дар навбати худ бо ҷонисорӣ, бо баҳои ҷони хеш иҷрои вазифаҳои сарбаланди худро ба анҷом мерасонем. имрӯз мо метавонем бо ифтихор изҳор намоем ки мардуми тоҷикистон дар симои қушунҳои сарҳадӣ ҳомиёну муҳофизони боэътимоди худро мебинанд ва дилпуррона бо роҳи бунёдкориву созандагӣ пеш мераванд. ман сарбози қатори Абдухолиқ Манвар ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон омада имрӯз дар шаҳри Исфара дар қисми ҳарбии 0215 хизмати модар ватанро адо карда истодаам. ман зодаи шаҳраки Мирзо Турсузодаи ноҳияи Рӯдакӣ буда бо сари баланд гуфта метавонам ки хизмати ҳарбӣ барои ҳар як ҷавонмарди ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор рафта барои пешбурди хизмат ҳамамон бояд хизмати модар ватанро адо кунем. ту зинда бош ватан, хонаи умеди халқ, ки бе ту нест дилу ҷони шодмон ҳаргиз. даме ки мешуморем пурбаҳо суханҳоро, баландтар зи ватан нест дар забон ҳаргиз. чӣ медиҳӣ бар ватан ҳар касе ки пурсанд, надорам дареғ зи ҷон ҳаргиз. ба шарафи 28-умин солгарди таъсисёбии қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон қарори раиси шаҳр як гурӯҳ аскарону афсарон барои садоқатмандӣ ба ватан, хизмати шоиста ва бошарафона дар ҷодаи таъмини амният, ҳифзи марзу бум ва сулҳу субот бо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадр карда шуданд. ҳамчунин дар вазъи ботантана ба беҳтарин афсарону сарбозон медалҳои ҷашнӣ ва рутбаҳои ҳарбӣ супорида шуданд. ватан ватан сиришти ман бақову сарнавишти ман замини зарду ҳишти ман бишти ман ватан ватан сиришти ман бақову сарнавишти ман замини зарду ҳишти ман бишти ман ватан ватан сиришти ман бақову сарнавишти ман замини зарду ҳишти ман бишти барномаи консертии аҳли фарҳанг ҳамоишро шукӯҳи тоза бахшид.